дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар шаҳри душанбе 30 электробуси нав муаррифӣ гардид. муассисаи томактабии хусусии ахтаракон мавриди истифода қарор гирифт. мулоқот бо интихобкунандагон. шоҳрух мизоҷонро пазироӣ кард. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар муаррифии 30 электробуси нав дар шаҳри душанбе иштирок намуданд. дар шӯъбаи иттилоотии дастгоҳи раиси шаҳри душанбе ба амид ховар иттилоъ доданд ки электробусҳои тамғаи акия нерӯ истеҳсоли корхонаи муштараки акия авеста автомотив индастрияи ҷумҳурии тоҷикистон буда тибқи стандартҳои аврупоӣ истеҳсол гардиданд. ин нақлиёт 12 метр дарозӣ, 32 ҷойи нишаст доранд ва ҳаҷми умумии ғунҷоиши мусофирон то 100 нафарро ташкил медиҳад. ҳамчунин муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти гармидиҳӣ ва хунуккунанда, 6 камераи назоратӣ, 2 экрани маълумотдиҳанда мебошанд. зимни муаррифии электробусҳо иттилоъ дода шуд ки ҳаҷми умумии батареяҳои электробус 350 киловатт-соатро ташкил дода, иқтидори ҳаракати автономияш ба 300 километр баробар мебошад. кафолати батареяҳо ва дигар қисматҳои барқии электробус 600 000 километр ё 8 солро ташкил медиҳад. ҷиҳати ҳаррӯза бо барқ таъмин намудани воситаҳои нақлиёт дар корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 1 нуқтаи барқтаъминкунии замонавӣ барои 30 электробус бунёд гардида барои истифода пурра омода мебошанд. хабар медиҳад Амид Ховар. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар шаҳри душанбе муассисаи томактабии хусусии ахтараконро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. зимни шиносоӣ ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуд ки иншоот аз таҳхона ва 3 ошона иборат аст. он барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани 200 нафар кӯдак дар 10 гурӯҳ пешбинӣ гардидааст. пас аз мавриди истифода қарор гирифтани иншоот барои 26 нафар ҷойи кори доимӣ фароҳам мегардад. бинои мазкур дорои ошхона бо 70 ҷойи нишаст, анбор барои нигоҳдории маводи хӯрокворӣ, ҳуҷраи ҷомашӯӣ, толори варзишӣ, гимнастикаи бадиӣ, синфхонаҳои таълимӣ аз ҷумла забони англисӣ, арифметикаи зеҳнӣ, толори мусиқӣ, машғулият, ҷойҳои хобу истироҳат, ҳуҷраҳои корӣ, маркази хизматрасонии тиббӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон мебошад. раиси шаҳри душанбе масъулинро вазифадор намуданд ки пеш аз ҳама ба баландбардоштани сатҳу сифати таълим, тарбияи кӯдакону наврасон дар рӯҳи ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ, таъмини шароити хуби тарбия ва риояи қоидаҳои беҳдоштии кӯдакон диққати аввалин дараҷа зоҳир намоянд. хабар медиҳад Амид Ховар. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент тибқи супоришҳои раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар доираи нақшаи омодагиҳо ба 35-мин солгарди истиқлоли давлатии кишвар барои рушди корҳои ободонию созандагӣ тадбирҳои амалӣ меандешад. дар хиёбони рӯдакии шаҳри Панҷакент тарабхонаи ҳозиразамон барои пазирои сокинон ва сайёҳони дохилию хориҷӣ бо номи Шоҳрух баъди таҷдид дари худро барои мизоҷон боз намуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз он дида намуда барои дар сатҳи баланд ба роҳ мондани хидматрасонӣ ба мизоҷон хоса сайёҳони дохилию хориҷӣ ба масъулин дастурҳо дод. тарабхона ки бо харҷи 500 000 сомонӣ аз ҷониби соҳибкор Шоҳрух Қосимов навсозӣ шудааст, дар 2 қабат беш аз 100 нафар мизоҷонро пазироӣ карда ба онҳо даҳҳо намуд таомҳои миллӣ ва аврупоиро пешкаш менамояд. иттилоъ медиҳад дафтари матбуотии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент. طبق دستور مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت در دلار مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 47 شهر پنجکند ملاقات وکیل مجلس وکیلان خلق ولایت سوخت از حوزه انتخاباتی پنجکند رقم 23 رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده با انتخاب کنندگان برگزار گردید. در ملاقات مضمون و محتوای نکته‌های اساسی پیام پیشوای معظم ملت سرور دولت محترم امامعلی رحمان با حاضرین شرح داده از جمله گفته شد که با وجود افزایش ناآرامی سیاسی جهان سال 2023 برای مملکت ما باقرار بود و نقشه‌های تهیه نموده حکومت کشور جهت غنی گردانیدن بودجه کشور، اجرای هدف‌های استراتژیکی مملکت در سمت تأمین امنیت اوزقواری، انرژتیکی، از بنبست کمیونیکاسیونی برآوردن کشور، صنعت کنونی با سرعت مملکت، رشد ساحه‌های اجتماعی، بلند برداشتن سطح نیک و احوالی مردم با موفقیت به اجرا رسیده. آبروی نفوذ تاجیکستان چون
бетундавлати ташаббускор дар арсаи байналмилалӣ боло рафт. зимни мулоқот ҳамчунин натиҷаҳои рушди иқтисодию иҷтимоии шаҳр дар соли гузашта таҳлил гардида вазифаҳое ки аз паёми пешвои миллат ба маҷлиси олӣ бармеоянд матраҳ гардид. дар фарҷоми мулоқот ба саволу дархост ва пешниҳодҳои интихобкунандагон посухҳо гуфта шуд. хабар медиҳад дафтари матбуотии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент. аз 2 то 4 феврали соли равон дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба гӯштани ҷудо дар мусобиқаи сайри ҷаҳонии ҷудо Гранд-слами Париж 2024 иштирок мекунад. дар ин бора Федератсияи ҷудои Тоҷикистон хабар медиҳад. мусобиқаи байналмилалии Гранд-слам Париж 2024 бо иштироки 600 нафар варзишгар аз 102 давлати дунё баргузор мегардад. ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ин мусобиқа 9 варзишгар аз ҷумла Муҳаммад Солеҳ Қувватов, Эмомалӣ Нуралӣ, Беҳрӯз Хоҷазода, Сомон Маҳмадбеков, Комроншоҳи Устопириён ва Ҷаҳонгир Маҷидов муаррифӣ менамоянд. фонди умумии ҷоизаҳо 154 000 евроро ташкил медиҳад. ғолибони ҷои аввал дар ҳамаи 14 намуди вазн 5 000 евро, барандагони медали нуқра 3 000 евро ва медали биринҷӣ 1500 евро ҷоизапулӣ дарёфт хоҳанд кард. хабар медиҳад Азия Плюс. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.